ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин қисмати охирон сеюм қисмати барномаҳои мо дар бораи авфи тиллоӣ авфи 2021 сол мебошад ва чӣ хеле ки дар қисматҳои якум ва дуюм мо дар бораи мафҳумҳои умумӣ дар бораи муқаррароти умумии авф сухан кардем, дар бораи он гурӯҳи шахсоне ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд, нисбати онҳо парванда қатъ карда мешавад ё ки муҳлати ҷазои адо накардаи онҳо кам карда мешавад сухан рондем ва чун ваъда гуфтем ки чӣ амалҳо иҷро карда мешавад барои татбиқ намудани қонун дар бораи авф. Ашхос чӣ кор кунад, мақомоти қудратӣ чӣ кор мекунанд, яъне ки он маълумоте ки шумо бояд ҳатман донед ки авфро кӣ татбиқ мекунад, аз тарафи кӣ татбиқ мекунад ва дар кадом ҳолат. Инак шурӯъ мекунем. инак қонуни авф қабул гардид. Кӣ онро татбиқ мекунад? чор мақомот ё ин ки муассисаҳое ҳастанд ки вазифадор карда шуданд тибқи қонун ки ашхоси зери авф қарор гирифтаро нисбаташон қарори авф бароранд ва парвандаҳои онҳоро қатъ кунанд ё ин ки адои ҷазояшонро камтар кунанд ё ин ки баррасии парвандаҳоро қатъ намоянд. ин мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ мебошад, яъне ки он муассисае ки тафтишоти парвандаро бурда истодааст. ин судҳо мебошанд, ин муассисаҳои тобеи сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ мебошанд, яъне ки сизо, ивс, маҳбасҳо ва фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ мебошанд. мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ ин амалро нисбати шахсоне ки мавод ё парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо дар баррасиашон қарор доранд татбиқ мекунанд. яъне ки агар нисбати шумо парванда оғоз карда шудааст ва он ба итмом нарасидааст, парвандаи шумо ба суд ирсол карда нашудааст, дар ин маврид шумо метавонед ки бо мушовара бо адвокати худ бинед ки амалҳои шумо агар ба зери ин қонун меғалтанд, яъне ки муқаррароти қонун татбиқ карда мешаванд, шумо ба авф меғалтед, метавонед ки бо як ариза интизор нашуда ки худи мақомоти тафтишоти пешакӣ, худи муфаттиш ё ки таҳқиқ баранда нисбати шумо авф татбиқ мекунад ё ки намекунад, шумо метавонед ки ариза ба ӯ пешниҳод кунед ва гӯед ки дар аризаатон қайд кунед ки амалҳое ки нисбати ман парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст тибқи қонуни мазкур таҳти авф қарор гирифтанд ва мехоҳам аз шумо хоҳиш мекунам ки парванда нисбати ман қатъ карда шавад. дар ин ҷо бояд қайд кард ки шарт ва зарур нест ки шумо гунаҳгории худатонро ба гардан гиред, яъне ки дар аризаатон нависед ки ман аз кирдорам пушаймон ҳастам, ман ин ҷиноятро содир кардам, ё ки дар қонунгузории розигии шахс барои татбиқ кардани қонуни авф бо шарти оне ки гуноҳро ба гардан мегирад оварда шудагӣ нест. фақат дар қонунгузорӣ чӣ хеле ки дар қисмати аввали якуми барномаамон мо гуфта гузаштем, агар шумо аз қарори татбиқи авф нисбати худ розӣ набошед, шумо метавонед ки эътироз нависед ба мақомоти болоӣ, ба суд, ба прокурор ки ман ризо нестам аз қарори авф нисбати худ ва мехоҳам ки маро ҷазо диҳанд. дар ин маврид шумо метавонед ки қарори авфро бекор кунед. вале дар ягон ҷои қонун то ин ҳол дар ягон қонуни авф оварда нашудааст ки шарти асосӣ ин ба гардан гирифтани гуноҳ ё ин ки он амале ки нисбати он барои шумо парванда оғоз кардаанд бошад. барои ҳамин ҳамаи сухан ва пофишориҳои мақомоти тафтишотие ки ариза нависед ва гуноҳро ба гардан гиред ва баъд мо шуморо авф мекунем, ин ғайриқонунӣ нодуруст мебошад. амале ки нисбати шумо парванда оғоз карда шудааст, агар тибқи қонуни авф зери авф қарор гирад, шумо бо як навиштани аризае ки авф нисбати ман татбиқ карда шавад, бояд аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавед ва ҳатто ҳам бе навиштани чунин ариза. вале ман тавсия метиҳам ки барои ҳарчи тезтар озод шудан шумо бояд ариза пешниҳод кунед ва ин тавсияи ман дахл дорад на фақат ба мақомоти қудратӣ ариза навистан, ҳамчунин ба суд метавонед шумо ариза нависед агар рафтору кирдори шумо таҳти қарори авф қонуни авф ғалтад, метавонед ба сардори ҳамон муассисаи сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ нависед, метавонед чунин аризаро ба фармондеҳи қисми ҳарбӣ низ нависед.
судҳо нисбати кӣ ин қарорро қабул мекунанд? суд нисбати шахсоне қабул мекунанд ки мавод ё парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо аллакай ба суд ворид шудааст, вале парванда ба итмом нарасидааст. баррасии парванда нисбати ин ашхос ҳукми судӣ ба қувваи қонунӣ надаромадааст. дар ин ҷо як чизи дигарро низ аз хотир набароред ки агар шахсро фарз мекунем ки 1 август ҳукм карда бошанд, ин маънои онро надорад ки ин шахс аллакай маҳкум шудааст. бояд ҳатман 10 рӯзи дигар гузарад, яъне ки 10 август. баъд агар шумо шикоят наоваред, шикояти кассатсионе ё ки шикояти назорати, шумо ҳоло ҳам судшаванда ҳисобида мешавед ва ҳукм ба қувваи қонунӣ надаромадааст. яъне ки агар шумо шикоят кардед ё ки муҳлати 10 рӯза баъд аз ҳукм набаромада бошад, судҳо вазифадор ҳастанд ки парвандаи шуморо, агар кирдоратон тибқи қонуни афв ба афв ғалтад, бояд парвандаро нисбати шумо бо озод кардани шумо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ қатъ кунанд. агар маҳкумшудагоне ки дар маҳалли маҳрум сохтан аз озодӣ шартан пеш аз муҳлат аз ҷазо озод шуданд ё қисми адонагардидаи ҷазоро нисбати онҳо аллакай ба як ҷазои сабуктар иваз карда бошанд, суд дар ин маврид низ метавонад ки парвандаро қатъ кунад, дар ин маврид метавонад ки шуморо аз ҷазои ҷиноятӣ озод кунад. албатта ки бо пешниҳоди нозироти корҳои ислоҳӣ аз ҷониби суди маҳалли иҷрои ҳукм ё зисти маҳкумшуда. бисёр ҳолатҳое мешавад ки шахсро барои корҳои ислоҳӣ ҷазо медиҳанд ва бо иҷро кардани соатҳои муайян дар ягон корхона ба ӯ чунин ҷазо медиҳанд ки мисол 160 соат дар ягон корхонаи давлатӣ бо нигоҳ доштани музди муайян фаъолият мекунед. дар ин маврид вақте ки шумо мебинед ки қонуни афв баромад ба амали шумо ба афв меғалтад, шумо ба ҳамон нозири корҳои ислоҳие ки аз болои шумо назорат мебарад ариза менависед. он нозир бо пешниҳод ба суде ки дар кадом маҳал шумо ё зиндагӣ мекунед ё ин ки дар кадом маҳал кору фаъолият мекунед, тибқи ҳамин қарори суд метавонад пешниҳод кунад ва суд қарори озод кардани шуморо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва он қисми адонакардаи ҷазо қарора мебарорад. агар нисбати шумо ҷазо дар намуди ҷарима таъин карда шуда бошад, бо пешниҳоди иҷрочии судӣ шумо метавонед ки аз ин ҷазо озод карда шавед. албатта ки мо дар чихеле ки дар боло гуфтем, агар товони зарар ба ягон кас расонида шуда бошад, ҳатман бояд он товони зарар пурра барқарор карда шавад ва баъд шумо метавонед ки аз ҷавобгарӣ озод шуда бошед. муассисаҳои тобеи сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи тоҷикистон бошанд, парвандаҳоро нисбати шахсоне ки ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданду ба ҳабс гирифта нашуданд, вале ки ва ҳукм нисбати онҳо эътибори қонунӣ пайдо кардааст, метавонанд ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кунанд. инчунин нисбати шахсоне ки ҷазоро дар намуди корҳои ҳатмӣ, корҳои ислоҳӣ дар ҷойҳои корашон ё ки дар дигар ҷойи кор ки мақомоти иҷрокунандаи ҳукм худаш муайян мекунад, адо мекунанд, ва инчунин нисбати шахсоне ки ба маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба ягон касбу фаъолият ҳамчун ҷазои асосӣ маҳкум шуданд, метавонад ки нисбати онҳо қонуни афвро татбиқ кунад. ва албатта ки муассисаҳои тобеи сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, яъне маҳбасхонаҳо, қарори ҳукмро нисбати ҳамон маҳкумшудаҳое ки дар муассисаҳои онҳо ҷойгир мебошанд таъмин мекунанд. яъне ки фақат қарори сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, сардори ҳамон муассисаи иҷрои ҷазои ҷиноятӣ маҳбасхона лозим аст ки шахс аз ба озодӣ барояд ва нисбати ӯ талаботҳои қонунии афв татбиқ карда шавад. албатта ки интизор шудан лозим нест ки кай нисбати шумо ҳукм, кай нисбати шумо талаботҳои қонун татбиқ карда мешавад. вақте ки шумо дар бораи афв хабардор шудед, ҳатман ки бояд дастрасӣ ба ягон маҷалла, ягон рӯзнома дошта бошед, метавонед бо адвокати худ машварат кунед. агар амалҳои шумо зери қонуни афв ғалтанд, шумо ҳатман
пешакӣ метавонед ки ариза нависед, хоҳиш кунед ки қарори афв нисбати шумо татбиқ карда шавад, шумо ба озодӣ бароед. ва инчунин он сардорони муассисаҳои ислоҳӣ метавонанд чунин қарорро нисбати маҳкумшудагоне татбиқ намоянд ки ҷазоро дар колонияҳои ислоҳӣ сукунат адо мекунанд. фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ бошанд, чунин қарорро нисбати хизматчиёни ҳарбие ки нисбаташон пешбурди таҳқиқ ёки тафтиши парвандаи ҷиноятӣ аз ҷониби мақомотҳои таҳқиқи қисмҳои ҳарбӣ оғоз карда шудааст татбиқ мекунанд. ва ҳатман ки боз як бор дигар таъкид мекунам ба шумо тамошобинони муҳтарам, чи шумо чи наздикони шумо агар чунин ҷинояте, чунин амале ёки ба ягон амали гунаҳгор шаванд ёки гумонбар бошанд ва шумо донед бинед ки рафтори онҳо, моддаҳое ки бо он наздикони шумо ё худи шумо ба ҷавобгарӣ кашида шуда истоед ёки маҳкум карда шудагиен аллакай ба қонуни афв ғалтидан, ҳатман пешакӣ ба ин ашхосе ки ман номбар кардам, яъне ки ба судҳо, яъне ки ба он нозире ки аз болои иҷрои ҷазо назорат мекунад, ба иҷрочии суд, ба муфаттиши парвандаатон, ба фармондеҳи қисмҳои ҳарбӣ ариза нависед ки нисбати шумо парванда қатъ карда шавад ё ки шумо аз ҷои маҳрумият аз озодӣ ба озодӣ равон карда шавед. ҳатман инро кардан дар кор, вале шарт ва зарур нест ки шумо коре ки накардаед ба гардан гиред ва талаб кардани мақомоти тафтишоти пешакӣ оиди он ки дар ариза ҳатман нависед ки ман аз амали кардам сидқан пушаймонам ва мехоҳам ки нисбати ман афв татбиқ карда шавад, ин нодуруст мебошад, ғайриқонунӣ мебошад. қонунҳои афв то ин дам, ҳамин қадар қонуни афв ки баромадааст, то ин дам дар бораи ин ягон сухан ҳам нагуфтаанд. ва бояд қайд кард ки қонуни асосие ки тамоми муносибатро дар бораи татбиқи афв, дар бораи чӣ рафтор кардану чӣ гуна рафтор кардан муайян кардааст, маҳз ҳамин қонуни афви умумӣ мебошад, на ин фармонҳои вазири корҳои дохилӣ, на фармонҳои Ятимову, на прокурори генералиев, на ягон суду дигару дигар. Чунки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми фармонҳои вазоратҳо, аз тамоми фармонҳои сардорони раёсатҳои намедонам кадом ташкилоту идораҳое набошад болотар аст. ва дар назди қонун талаб кардани онҳо ки шумо ба гардан гиред он амале ки иҷро накардед ва ин гӯё шарти асосии татбиқи қонуни афв мебошад, нодуруст мебошад. шумо метавонед такя ба қонун кунед ки дар он ягон сухан дар бораи ҳатмӣ будани иқрор шудани ба он амале ки шуморо муттаҳам мекунанд оварда нашудааст. бояд қайд кард ки қарор дар бораи татбиқ кардан ё ин ки рад кардани татбиқи қонуни мазкур нисбати ҳар як шахс алоҳида қабул карда мешавад, бо дарҷи амале ки шумо содир кардаед, бо дарҷе ки ба чӣ гумонбар мешавед, бо дарҷи ҳатман ки ному насаби шумо. қарор дар бораи татбиқи қонуни афв нисбати шахсоне ки дар кофтуков қарор доранд, диққат кунед, бе даъват намудан ва бе розигии чунин шахсон қабул карда мешавад. ин муқаррароти қонун аст ва ҳатман ки мебинем ки дар қонуни афви умум, афви тиллои 2021 сол ин низ оварда мешавад, яъне ки шахсе ки дар кофтуков қарор дорад ва он истисноиҳое ки мо дар қисми дуюми барномаамон гуфта гузаштем вуҷуд надоранд, мумкин аст ва ҳатман ки бояд бе даъвати ҳамон шахс, бе гирифтани розигии ӯ, бе гирифтани иқрори ӯ гӯё ки ҷиноят содир кардаасту пушаймон шудааст, бояд татбиқ карда шавад ва ба хештабори ӯ ирсол карда мешавад ё ин ки агар суроғаи ӯ маълум бошад ба он шахс ҳамин қарор равон карда мешавад ки шумо тибқи қонуни афв аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шудааст. яъне ки касе ки дар кофтуков аст, даъват намудан ва розигии ӯ шарт ва зарур нест. мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ, яъне ки милитсияву прокуратураву дигару дигар ки парванда ташкил медиҳанд, фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ, муассисаҳои тобеи сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи Тоҷикистон қонуни мазкурро бо розигии прокурори дахлдор татбиқ мекунанд. яъне ки розигии прокурори дахлдор
ҳатмӣ ва зарур аст. вале агар қарор аз ҷониби судҳо қабул карда шавад, оиди аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кардани шумо, ягон розигии прокурор лозим нест. қарори суд болотар аз ҳамаи онҳо мебошад. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам ки барои татбиқ кардани қонуни мазкур ягон сум ба ягон кас додан лозим нест. агар чунин амал нисбати шумо шавад, агар талаби ягон маблағ шавад барои ҳарчи тезтар қонун қабул карда шавад, шумо ҳатман бояд ба мақомоти мубориза бар зидди коррупсия муроҷиат кунед, ба прокуратураи болоӣ муроҷиат кунед, чунки ин амал ғайриқонунӣ мебошад ва ҷинояткор бояд ҷазои худро гирад. ин буд он муқаррароте ки мо мехостем дар се қисми барномаҳо дар бораи авфи умум, дар бораи татбиқи он, дар бораи он гурӯҳи ашхосе ки ба авф шомил мегарданд ба шумо пешкаш намоем. умедвор ҳастем ки барномаи мо ба шумо писанд омад. дар охир мехостем ки боз як бори дигар аз шумо хоҳиш кунем ки касе ки обуна нашудааст ба барномаи мо, ба канали мо обуна шавед, то ин ки мо аз обунашавии шумо, аз шумораи зиёд шудани шумо, аз лайкҳои шумо рӯҳбаланд шуда боз бештару зиёдтар чунин барномаҳои зиёдро пешкаши шумо намоем. агар шумо ягон савол дошта бошед ё ин ки таклиф дошта бошед барои беҳтар кардани барнома, метавонед ки ба мо дар тамос бошед. суроғаи мо, рақамҳои телефонии мо дар худи шарҳи ҳамин видео, дар описанияи ҳамин видео оварда мешавад. шумо метавонед ки ба мо дар тамос бошед ва با ما همکاری کنید تو هرچی بیشتر ما برنامه‌مون خوبتر و دقت جلب کننده کنیم. با شما من بودم جمشید یوروف. این برنامه حقوقی من بود و در این نوبت ما درباره عفو عموم، عفو طلایی 2021 سال سخن راندیم. تا بازدید دوستان عزیز.